Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо ба чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский муроҷиат карда гуфт ки дуруя нашав ва муҳорибаро қабул кун. Нагӯй ки гӯё ман ягон кор кардагӣ нестам ва сазовор нестам ки бо ту муҳориба дар вазни ним сабук гузаронам. Ман чемпиони олимпиюм. Ман аз ҳама гӯштингири ҷавоне будам ки дар бозиҳои олимпӣ чемпион шуда будам. Ман Деметриус Ҷонсонро дар қуллаи баландии карьера шикаст додагиям. Ман ҳар дуи камарбандҳои худро дар UFC ҳимоя кардагиям. Биё ин корро ташкил кунем. Дар шартнома имзои худро гузор. Ҳамаи чиз фаҳмо ва осон. Волкановский гуфт ки дар вазни сабук баромад кардан мехоҳад. Пас ту низ дар вазни сабук ягон кор кардагӣ нестӣ, то ин ки муҳорибаи унвонӣ талаб кунӣ. Ман ҳар дуи камарбандҳои худро ҳимоя кардам ва танҳо баъд аз ҷангҳо рафтам. Ман барои сари Волкановскийро шикастан ва таърих эҷод кардан тайёрам, гуфтааст Сехудо. Хотиррасон мекунем ки Генри Сехудо дар вазни 57 ва дар вазни 61 кг чемпион буд ва дар ҳарди ин вазнҳо камарбандҳои худро ҳимоя карда буд. Тобови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев дар саҳифаи худ навореро пахш кард ки дар он дида мешавад ки дарҳол баъди муҳориба бо Гилберт Бёрнс ӯ норозигии худро аз ин муҳориба баён карда истодааст. Дили ман барои мураббиҳоям месӯзад. Онҳо бо ман кори хеле зиёд карданд, аммо бошум хатогиҳои зиёд кардам. Ман ин муҳорибаро мисли ҳамавақта хуб меомӯзам. Ман боз ҳам зиёдтар кор мекунам. Ҳозир ман боз ҳам қувваи зиёдтар пайдо кардам. Ман бояд ки дар ҳама мавқеъ соҳиби камарбанди сиёҳ шавам ва дар ҳама малакаҳо беҳтарин бошам. Дар зарбазанӣ, гӯштин, греплинг, дар ҳама мавқеъ ман ҳамаи чизро ислоҳ мекунам. Аз як ҷиҳат ман хурсандам ва аз ҷиҳати дигар ғазабнокам. Ман ғазабнокам барои оне ки ман ин шахсро кушта натавонистам, гуфтааст Чимаев. Дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ин беҳтарин муҳориба барои Ҳамзат Чимаев буд. ӯ пеш аз муҳориба гуфта буд ки то ҳол хуни худро дидагӣ нест ва мехоҳад бо рақибони ҷанга ки хуни ӯро резонанд. Ва дар ин муҳориба Ҳамзат бо ҳамаи ин проблемаҳо рӯбарӯ шуд. Аввалин сеюм раунди худ, аввалин маротиба хуни худро дид, аввалин маротиба хастагии худро дид ва ин чиз барои Ҳамзат таҷриба мешавад ва албатта ки ӯро боз ҳам бақувваттар хоҳад кард. ҷангвари рейтинги вазни сабук Арман Царукян боварӣ дорад ки дар реванш Ислам Махачевро ба осонӣ шикаст дода метавонад. Албатта ки реванши мо баргузор мегардад. Вақте ки Бенил Дарюш як ҳафта пеш аз муҳориба осеб гирифт, менеҷери ман ба ман занг зада гуфт: «Арман, ту бо Ислам ҷангидан мехоҳӣ?» Ман отказ кардам, чунки ман барои Махачев омода шудагӣ набудам. Махачев чапдаст аст ва ин тамоман дигар бозӣ аст. Ман нахостам ки хатогие ки ман дар якум муҳориба карда будам такрор кунам. Барои ман ин муҳориба дар муҳлати кӯтоҳ мешуд ва вазнро кам кардан хеле душвор мешуд. Ман медонам ки мо як вақт не як вақт бо якдигар меҷангем ва барои ман шавқовар аст ки чӣ гуна ман гӯштин, бокс ва дигар малакаҳои худро хубтар кардагиям. Ман медонам ки Исламро ба осонӣ зада метавонам. Ман дуюм маротиба бой дода наметавонам, гуфтааст Царукян. Хотиррасон мекунем ки моҳи апрели соли 2019 Арман Царукян дар муҳориба зидди Ислам Махачев бо қарори доварӣ шикаст хӯрда буд. Албатта ки баъди ҳамон муҳориба Арман хеле сахт ва ботаҷриба шудааст. ин чизро муҳорибаҳои ӯ тасдиқ мекунанд ки баъди муҳориба зидди Ислам Махачев ӯ ҳоло дар ягон кас бой додагӣ нест. Аммо дӯстон, Ислам Махачев низ дар ҷояш истодагӣ нест ва ӯ низ малакаҳои худро боз ҳам хубтар кардааст. ва шахсан ман боварӣ надорам ки Арман Царукян Ислам Махачевро ба осонӣ шикаст дода метавонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.